дорухонаи шифофармо то 31 декабр тахфиф эълон намуд. доруҳои табиӣ барои шумо: эпимедиумная паста барои хунукиҳои бадан, равғани гули садбарг барои гардиши хунро хуб кардан, ванес кардани дарди сар, инчунин доруҳо барои простатит ва доруҳо барои кам кардани вазни худ ва зиёд кардани вазни худ. ҳатман аз номи канали юристиҷей муроҷиат намоед. номерои ҳаму авбоша, номерои ҳаму мошенника дар аввали видеоҳо бугуд. шумо гуфтаем ки 28 сола шиди аблава намебарад, леки одам 29 солара бурдан билетеш дар кораи барои Россия рафтан ё Россия ба Тоҷикистон омадан. Салому алейкум Сорбон, кай Тоҷикистон таможни союза медроя. ассалому алейкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷей. Тамошобинони азиз, ба маълумоти ҳамаи шумо мерасонам. касе ки мехоҳад оиди депорт будан ё депорт набуданаш ё видварения доштанаш агар маълумот бигира, рақамҳои ватсапе ки дар рӯи экран ҳастай, ин ҳами рақамҳода бинависонен, ба шумо маълумот метиҳад. яъне ки ин рақамҳо барои проверкаи депортатсия ва видварения хизмати хича ба ҳамаи шумо мерасона. хоҳиш мекунам ки ғайр аз саволи депорт ва видварения дига саволҳо ба ин шахсият пешниҳод накунед, чунки ин рақамҳои дастии ма ва рақамҳои ватсапи ма нестай. касе ки мехоҳад оиди депортатсияш ва видваренияш ё ки штрафаш маълумот бигира, дар ин ҳами рақамҳо муроҷиат кунед. проверкаи документҳо барои мигрантҳо мебошад. ва барномаро шурӯъ мекунем. якчанд ахбороти нав мо дастрас кардему. дар давоми барномаи худмон саволҳои кироӣ кардагиен мехонем, ҷавоб мегардонем. аввалин ахбороти мо оиди пешниҳоди Рустами Эмомалӣ чорводорӣ дар Душанбе муваққатан иҷозат дода шавад. дар бархе аз минтақаҳои шаҳри Душанбе ки ахиран аз қаламрави ноҳияи Рӯдакӣ ба пойтахт пайваст аст, бо мақсади таъмини арзонию фаровонии маҳсулоти ширию гӯшти парвариши ҳайвоноту парранда муваққатан иҷозат дода мешавад. Рустами Эмомалӣ шаҳрдори Душанбе мегӯяд, дар аксари маҳаллаҳое ки ахиран аз ноҳияи Рӯдакӣ ба пойтахт пайвастанд, парвариши чорвои хурду калон ба парранда ҷой дорад. танзими парвариш ва нигоҳдории ҳайвонот дар баъзе минтақаҳои шаҳри Душанбе аз мавзӯъҳои меҳварии ҷаласаи ахири вакилони пойтахт таҳти раёсати Рустами Эмомалӣ буд, хабар додааст шаҳрдори Душанбе. дар аксари хоҷагиҳои шаҳрвандон чорвои калони шохдор, чорвои хурд ва парранда инчунин дигар ҳайвонот парвариш карда мешаванд. изҳорот доштааст раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ. ӯ дар идома пешниҳод намудааст ки барои таъмини бозори пойтахт бо маҳсулоти гӯштию ширӣ ва мӯътадил нигоҳ доштани нархи маҳсулоти аввалия, нигоҳдории ҳайвонот дар маҳаллаҳои воридгардида ба муҳлати 2 сол муваққатан иҷозат дода шавад. таъкид шудааст ки таи ин муддат бояд ҷамоатҳои воридгардида ба талаботи шаҳрдорӣ мутобиқ гардонида шаванд. яъне раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ пешниҳод кардааст ки чорводорӣ ва паррандапарварӣ дар шаҳри Душанбе иҷозат дода шавад, ба хотире ки дар бозорҳо нарху навои маҳсулоти гӯштӣ ва ширӣ арзон карда шавад. хеле ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст, тӯли солҳои охир дар шаҳри Душанбе қатъиян манъ карда шудагӣ буд парвариши чорво ва парранда. ва раиси шаҳри Душанбе пешниҳод кард ки то муддати 2 сол иҷозат дода шаванд. ғаффорзода Саодат нависонда: агар дар Тоҷикистон маош зиёд шавад, нағз бо қимат мешавад. худованд ватанмона нигаҳбон бошад. қимат шидани маҳсулотҳо бисёртар барои воридот кардан аз давлатҳои ҳамсоя мебошад. яъне бисёре аз маҳсулотҳое ки аз хориҷи кишвар воридот мешаванд ба ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳамирам яке аз сабабҳои қимат будани нархи маҳсулот дар ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. Файзалӣ Шарипов нависонда: салом акай Сорбон, чанд бор комментария мекунам, ответ наметен. ака одаме ки коллеҷи тиббиро хонда боша, ӯ барои олӣ кардани диплом донишгоҳ бихона, барои идомаи таҳсил ӯ шахсиятро ба хизмати ҳарбӣ мебаранд? Не бародари азиз, дар ҳоле ки шумо таҳсил мекунед новобаста аз синни сол 22 солаи 25 солаи, дар ҳоле ки таҳсил кардесаи дар донишгоҳ ягон проблема надошта бошед, тара хориҷ кардагӣ набошанд, тара ба хизмати ҳарбӣ даъват намекунанд.
нафароне ки аз дарди сутунмуҳра ва дарди буғунҳо ё бемориҳои занона ва мардона ё бемориҳои ҷигар азият мекашанд, пас ба доктор Анвар муроҷиат намоед. Доктор Анвар дар Федератсияи Россия шаҳри Екатеринбург кор ва фаъолият мекунад. Табобат бо доруҳои гиёҳӣ арзон ва дастрас мебошад. Ба рақамҳои рӯи экран ё ба инстаграми доктор муроҷиат кунед. Саодат Файзалиева нависондаи боз. Ассалому алайкум, сиҳат саломат гаштен, шумо куҷои Россия даин? Мутаассифона мо дигар дар Россия нестем, аллакай дар Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорем ва айни ҳол фикри ба Федератсияи Россия рафтана надорем, чунки проблемае ки ба сари мо омада буд ва мо оиди ҳамун масъалаи худмон аз Ҷумҳурии Тоҷикистон давдав кардесем ва мехоҳем ки видваренияе ки моро 5 сола кардагиян ноадолатона суди Федератсияи Россия шаҳри Москав решениямро овардагия ва мо мехоҳем ки видварениямон аннулировать шавад. Дар ҳоле ки аннулировать шид, баъд худо розӣ боша боз сафар мекунем. Тиҷаи хулиган 0102 нависондаи: салом брат, номерои ҳаму авбоша, номерои ҳаму мошенника дар аввали видеоҳот бугӯ, чунки дар охири видеоҳот мондагии бисёр одамо дидагӣ нестанд. Яъне ки номерои ҳаму шахсиятеро мега ки вай моро фиреб кард дар Федератсияи Россия, вай ба мо документҳои фалшивӣ кард, вай боз бо тариқи телефон бо мо суҳбат карду дашномаҳои зиёд кард ва инчунин боз вай қайд намуд ки у шахсият мақсад дар умум гирем суханҳои қабеҳ бисёр гуфт. Касе ки ҳамун видеоро дидагӣ нестай, видеои пештараи ман 3 рӯз пеша бидроин тамошо кунед. Номи видео 5 сол депортум кардан. Номи видео ҳам хеле нависондагиай ва ай монтажёр хоҳиш мекунам ҳамун рақамҳои машини ки бадбахта як бори дига дар рӯи экран бимона. Танҳо дар ин рақамҳо у шахсият WhatsApp дора. Дар занг назанем, прямой WhatsApp дора, метавонем ки дар ҳамун WhatsApp-аш бидроин қатъиш суҳбат кунед, то ки дига мардуми тоҷика фиреб накунад. Халимов нависондаи: салому алайкум Сормон, кай Тоҷикистон таможни Союза медроя, илтимос ҷавоб де, саломат бошӣ. Мутаассифона аниқ нест бародар, дар ин маврид ягон гуфту шунидам нест айни ҳол. Тоҷики тоҷик нависондаи: бародар, ба як саволи мо аз барои худо ҷавоб гардонед. Мо дар Подмоскови патент кардаем, мо мехоҳем ба Москва равем, яъне кори хуб ёфтем. Чӣ бояд кард? Переоформлят патент ё айсари нав документ кунем. Мутобиқи қонунгузории Федератсияи Россия переоформлят кардани патент иҷозат ҳаст, вале ин чиза дар амал намекунанд. Дар ҳар ҷое ки қарор дошта бошӣ, бояд ай ҳамуҷа патент бигирӣ. У патенти ту ба кор намеояд. Дар ҳолате ки дар айдҳо дастгирит мекунанд, беҳад мушкилиҳо ва проблемаҳои зиёд ба сартон меёбад. Владимирова нависондаи: салом алейкум ака, шумо гуфтаем ки 28 сола шиди аблава намебарад, леки одам 29 солара бурдан. Ака чӣ хел бовар кунем, ами қонунда омада ё не? 29 солара бурда бошам бародар, метавонӣ ки барои шикоят кунӣ, чунки дар қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон оиди иҳудадориҳои ҳарбӣ ва хизмати ҳарбӣ то синни 27 солагиро муқаррар кардагиянд ки ба хизмати ҳарбӣ даъват карда шаванд. Аллакай 28 сола ай даъват ба хизмати ҳарбӣ озодай, вай 29 соларо ман намедонам ки ба кадом асос ба хизмат даъват кардиянд. Амирҷон нависондай: салом алейкум акай Сорбон, барои кӯдаки 6 моҳара чӣ дар кораи Москва оварданда? Пешакӣ раҳмат. Барои кӯдаки 6 моҳа загранпаспорт дар корай ва давернес дар корай. Тамом, билет дар кор нест. Зинатулло нависондаи: табиби сутунмуҳра дар Тоҷикистон дар кораи бародар срочна. Пешакӣ раҳмат. Дар Тоҷикистон надорум бародар адрес, ман намедонам. Очилдиев нависондаи: акай Сорбон, ман ҳам видварен шидагим, чо кунам акай, илтимос ба шумо ҷавоб дед. Ака қариб 1 сол зиёд шид ман да Москва да чо кунам акаҷон. Бародари азиз, як хелаки дар ҳоле ки моро шахсан видварени кардан ва бисёри нафаро гуфтанд ки нарен Тоҷикистон ҳеҷ кортон намекунанд, вале чизере ки қонун муқаррар кард, қонунро риоя кардан дар кор. Қонун яъне ки дар ҳамун решенияи суд мега ки ты аз дохили Федератсияи Россия бибро бира ва дар ин ҳолат агар ки набиромадӣ, аллакай қонуншиканӣ мешавад ва дар банди диюми ҳамун моддаи 18 омадагие ки дар ҳолате ки ба хоҳиши худат набиромадӣ ва агар ки дастгир кунанд идов бурда маҳкамат мекунанд ва ҷаримаро дубора мекунанд ва икон 7 сола депортатсият мекунанд. Ба ҳамин хотир ман фикр мекунам ҳар касе ки видварен шид сари вақт биёяд ба Ҷумҳурии Тоҷикистон, боз проблемаҳои хитон зиёд нашавад. Ва у шахсиятҳое ки мемонанд дар Москва, дар Россия,
من فکر میکنم شخصیت ها الکی طولی 5 سال 10 ساله که میروند میان الکی بیان میدونن چیکار کنن در فدراسیون روسیه. من شخصا خودم که یکم بار رفتگی بودم نمیدونستم چیکار کنم، به همین خاطر خیلی مبرد ناومدم. میرجلال نویسنده: سلام علیکم اکای سوروان подписчики که شما ما اکا همه وقت هر یک ویدیو شما را تماشا میکنم. زنده باشی برادر، خداوند نگهبانت باشه. الهامی سفر احمد نویسنده: سلام اکا، با شما خیلی هم صحبت شویم، التماس важный کار اکا. میتونید در کامنتر بنویسید سوالتا یا که اینستاگرام ما بدرویم جدا هم صحبت میشیم. واحدов نویسنده: آیا بعد سالی نو بچه‌های مکتب خوان از تاجیکستان برآمدن نمیتوانند؟ آیا راست است؟ نه برادر، در این باره یگان قانون نیست. نمیدونم، من این گپ‌ها که جان و یگان خبر کشید ما حتما به شما پیشنهاد میکنیم. برادران عزیز، به همین برنامه را جنبست میکنیم و یک پیشنهاد دیگر دارم به همه شما. چخیلی که در یک برنامه گفتم که ما یک مقصد و تشکیل میکنم که دپورتورا و ویدورینیو را проверка کنن. این چیز علاقه تشکیل کردیم، یک برادر проверка میکنه، رقمش در اول ویدیو گفتیم و باز خواستم که بسیاری نفرا میگن اگه خود یگان آدرسی بلیت فروش نداری، خواستم همین چیز هم تشکیل کنم. کسی که بلیتش در کارای برای روسیه رفتن یا روسیه و تاجیکستان اومدن امیر هم تشکیل کنم. کسی که در فکر روزیه در کامنتر بنویسونه. تا برنامه‌های دیگر، خداوند همه ما و شما را نگهبان باشه.